Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Man Hisani Sulaymon. Бародарам Ҳасани Сулаймон аз 16-19 ҳамин моҳ баромада то ҳол ба хона барнагашта. аз муҷирон эҳтиромона хоҳиш менамоям ки шояд дар ягон ҷо дида бошанд ба ҳамин рақамҳо занг зананд, муроҷиат кунанд. Ассалому алайкум дӯстон азиз, худованд ҳифзон кунад. хоҳиш мекунам то охира ба диққат гӯш кунед. ҳамин видеои ман хусусан барои мардуми тоҷикай, барои мусалмонҳо аст. илтимос то охира ба диққат гӯш кунед. барои модаро ба атагам мезанам. ам додарму Ҳасанҷон ки гум шидаги аз ҳар як кадами шумо хоҳиш мекунам ки ин ҳама ҳам бачаҳои тоҷик амҷа шидагианд. ин ҳама ҳам бачаҳои тоҷикан амҷа шидагианд. чӯкрака сӯзи мевисад. умаи ин ҳама ҳам бачаҳои тоҷик да ҳамҷа шидагианд. грехта аст. ам додара гум шидаги. илтимос е мардумон аз шумо сум напарсида содам. аз шумо ягон чи напарсида. манам ба худо қасам ҳамин бародара 77 хушо намешнасам. ба хотири худо ман ҳамин як видеоро мекунем. илтимос ҳамин ай шумо хоҳиш ҳамин як зоҳрату мекунем. илтимос ҳамин як лайк, як комментаре машааллоҳ менависи, беҳтарин менависи, худо ёк шава менависи, нависи то ҳамин наворо паҳн шаванд. аз бори худ ношукрӣ ҳамин лайкҳои сиёҳ кун. яъне ки дар рӯи ҳамин лайки зади сиёҳш карди ҳамаи пештар мерава. як касе мебинам додаракҳо ёк мешаванд. алҳамдулиллоҳ хелаша ёфтем. алҳамдулиллоҳ. аммо бугум ки бисёрш мутаассифона ҷоан дар сезон бачаҳои ёш, бачаҳое ки кор мекунед дар чи дар ҳамин дуворник стройко барои 50-100 ҳазор ҳам сфеди ту метиянд. эҳтиёт боша, аз худо битарсе. чӣ хела фаншу мекунанд баъзе бо бародарои тоҷики хел фан мекунанд. ҳеҷ коме намегӯям 50 ҳазор ма дар як рӯз меёбӣ. ҳамин пакета кабар 50 ҳазор бигӣ, пакета кабар 100 ҳазор бигӣ. баъд мегиранд пастави чӣ мекунанд. мо дар ҳамин гапмесаем. хоҳиш мекунам аз ҳар як кадами шумо илтимос хоҳиш мекунам зора мекунем видеоро паҳн кунед. бораи модаро кор аст баътарак хадам гап мезанам. гаси неса ба ҷои ком мабарам. хуб худо нигаҳдор барори кор. салом бигӯ инаи ҳоҷи маҳмудҷон, инаи умедҷон. умедҷон доставучко ай ҷергато салом гуфтасиянд. инаи бародаро омадиянд. ҳар як кадами бароз тихча ҳозир рақс мекунанд. линҷакош ҳамин фарби шидиянд. видеоро паҳн кунед. то охира гӯш кунед бораи модар. хуб дӯстон азиз, видеои додаро тамошо карде. бибинед ин иҷа сухан мекунам ба хотири модаро, ба хотири модарони муҳтарам, ба хотири модарони меҳрубон, ба хотири модароне ки дур аз ватан дар шаҳри ғарбӣ мехоҳанд ки кор кунанд. яъне дар корҳои ғашт ҳастанд, стройко дар ягон ҷо мақсад уборчӣ кор мекунанд. барои 10 нафар, барои 10 нафар, барои шояд количествоаш камтар шава, аммо иҷа 10 нафар мегӯм. барои 10 нафар мегӯм сера оно кам мерава. оилатон ай 65 ё 60 то 90, яъне ки вобаста ба ҳунартонай, вобаста ба ҳунартонай. модарони азиз, ин ҳамин рақамҳое ки мебинед ахири 43 занг бизанед дар метрои котелники. ба диққат гӯш кунед. бо пагарз наге бобоҷон и хел гуфт у хел гуфт. яъне ҷой хов айхатон мешава. шояд ягон ҷо квартира мегиред ё квартира доред дар метро кор меремӣ. ҷой хов айхатон мешава. патен айхатон хурд хӯрок айхатон уҷа чиста мере кор мекунед. ҳамин рақамҳо бо маълумоти пурра метия. фақат дӯзанда дар кор, яъне ки ҷое ки парда медӯзанд. як бародари меҳрубони мо мошинаҳош ҳама шароитош хуб кардагиай, яъне ки ширкати ё ки фабрикаи пардадӯзӣ кушодай. мехоҳад ки ҳамон моҳиро модора ки опити дӯзандагӣ доранд биёянд кор кунанд. модарони азиз, хоҳиш мекунем бироед ҳамҷа кор кунед. соҳиби нӯше бародаро хоҳиш мекунам аз шумо як лайк ҳак бизанед. ҳамин видеоро дар группҳои ватсапи паҳн кунед то модарои бекор раванд соҳиби ҷои кор шаванд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. умедҷон чӣ гуфтани? ин фақат қидаи шуда ки фарби шавад. дуо кунед. саломат бошем. ва ҳиндустон ба шумо салом. ин гармае ки бибинед вентиляторо дусета гирунанд, барое ки берун сахт гармае. худованд нигаҳдор барори кор. ҳамата ба хотири оло дӯст медорам. барои ду хоҳарча хеле хирсанд. ба он худ дуюм рӯсид ки дар кӯча чандин моҳоше дар кӯчаҳои ноҳияи рашт буд. алҳамдулиллаҳ соҳиби хона дар шуданд. дуогӯ боше, саломат боше. хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед, модаро барои кор кунед. ассалому алайкум. шом бахайр ҳамватанони азиз. ҳамин рақамҳое ки мебинед авиакасе бобоҷон 88. то ҳамин рӯза мо ба хотири Аллоҳ чӣ бародаре ки авиакаса дорам реклама кардем. ин далишам иншоаллоҳ мекунем шу ёрдам дар назар дорам. аммо авиакасе бобоҷон 88 963 +7 яъне дрессаж 963 933 12 ки ҳамроҳи додари колия тоҷик абҷаббор ҳамкори сар ки мо реклама мекунем ва мефурӯша. иншоаллоҳ фоидааш ба палам. метавонед занг бизанед ба боварӣ. ҳам дар телеграм, дар инстаграм, дар ютуб, дар ҳама ҷо мо рекламаш мекунем дига. худо нигаҳдор барори кор ба ҳама.